ассалому алайкум ба кулли мардуме ки видеои моро тамошо мекунанд. Як хабари хуш барои мардуми ғариб бародаро, касоне ки аз шаҳри Москва ба Тоҷикистон бор роҳӣ карданӣ боша, ба номерои рӯи экран муроҷиат мекунед. Аз тамоми шаҳру ноҳияҳои Москва ба боротона мераванд, мегиранд. ба хусти Аллоҳ ба Тоҷикистон ба тамоми шаҳру ноҳияҳош мебаранд. Ваҳдат, Файзобод, Обигарм, Ғарм, ҷое ки набоша мебаранд бародаро. дар имрӯза навормон ноҳияи Нуробод, қишлоқи Лангар, як бародармон заводи газоблоқ мекард. бародаро, мардуми ноҳияи Нуробод, Ғарм, Тоҷикобод муроҷиат кунед. бародаро, номероша дар рӯи экран мемонам. тамоми намуди размерош ҳастай. айдаҳак, 15, 20, 25 то 30, дурози 60, баландии 30. бародаро муроҷиат мекунед, занг мезанед, бо нархи арзон мебаред, стройкаҳотона давом метед. бародаро, беҳтарин худо сафи ҳамин бародароро зиёд кунад. бародаро, боқӣ хонаободу сарбаланд бошед.